Абу Муҳаммади Маданӣ. Мардум, ҳозир шуморо як муроҷиат мекунам. 200 000 рубл дар ҳаминҷа тайёр мондагия. 200 000 рубл. Шогирдошо дар ҳамин Россия мешиносен, пайравошо мешиносен. Валло, билло, таллоҳ, қасамай, 200 000 рубл тайёр мондагиай. Шогирдош ё тарафдорош ҳаминҷа боша, агар касое ки ҳамуро бо ба гапи ҳаму бо 24-а кофир мезана, назата кофир мезана ё дигаи бародарора, пул 200 000 тайёр мондагиай. Шогирдш ҳаминҷа медонед, ягон ниё кунен, тарафдорош. Мешиносен, ягон медонам, ба кружонаша медонен. Ман вашуку супоридан дар мақомоти ё савобай, яъне оно шумо ягон гуноҳ намегирем, фикр накунед. Илтимос, ёрдам кунед. Номерои телефони ман 8 996. الحمد لله الذي جعل للحق ناصرا وللباطل قاهرا، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الله سبحانه وتعالى را حمد و ثنا و شکر و ستایش میکنیم. حق است و یکتا است و بینیاز است و همه وعده کردش حق است و به وجود آینده است. یقین داریم که شک نیست. امید ما تنها الله است، ترس ما تنها از الله است و محبت ما هم تنها به خاطر الله است. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، اهل توحید، بارک الله فیکم. و این چنین مراجعت من به تمام مسلمان هایی که در تاجیکستان هستند، مسلمانان تاجیک که در تمام روی عالم هستند، خطاب من این چنین به همه اونها است. امروز تحلیل مسائل سیاسی حلقه هفتم است که ما یکچند نکته های خیلی هم مهم و ضروری را به شما ذکر میکنیم. برادران و خواهران عزیز، اهل توحید، همه مسلمان ها، چند سال است همه شما از مبارزه شدید بین حق و باطل، بین توحید و شرک، بین ایمان و کفر، بین اسلام و شرک، که این مبارزه اهل سنت و جماعت به این حزبی های رافضه هست، یک چند سال است مشاهده کردید. همه شما با خبر است چقدر بین ما و بین این نحستی ها که دعوای خیلی هم مسلمان های بالا رتبه دارند شدیداً رفته ایستاده است. این یک چند سال است که رفته ایستاده است و همه شما از تهمت های این حزبی ها کرده، از دسیسه های اینها کرده به بالای بنده با خبر هستید. محمد اقبالی شرمنده روسیا، الله خارج بکند، اخزاه الله، اخزاه الله، سال 2022 با یک شاگردش، با یک جانی برادرش جمپولیک جمشید گمراه گشته بنگی در افیر برآمدند. بنده را خیلی تهمت ها کردند، به جماعت ها نسبت دادند، طعنه ها کردند، تهدید کردند، حتی کار به جای رسید که هر دوی این فریبگر، این بندیت ها، این گروپروفکای آدمکشای بندیتیزم ها به بالای سر بنده 200,000 مبلغ گذاشتند. محمد اقبال و جمشید اینها Гуфтанд ки ҳар касе ки Абу Муҳаммад Маданиро дар куҷо буданашро ба мо бигӯяд, ё ӯро нобуд кунад, бикушад, ё бизанад, бишканад, нобудиш бикунад, мо ба ӯ 200,000 медиҳем. Инҳо гумон карданд ки Абу Муҳаммад Маданӣ ҳимоятгаре надорад. Албатта ки инҳо кофир ҳастанд, ба Аллоҳ имон надоранд, албатта инҳо ҳамчунин гумон карданд. Лекин Абу Муҳаммад Маданӣ ва ин бародаронаш, ин аҳли суннат вал ҷамоати Тоҷикистон, ин толибилмони аҳли суннат вал ҷамоати Тоҷикистон, Аллоҳ дорад, пуштибони мо Аллоҳ аст, Раббулъоламин аст, ки худаш гуфт ки ҳар касе ки даъват кард, ҳақро расонид ва ба ҷуз Аллоҳ аз касе натарсид, Аллоҳ кифояти ӯ аст. ولم يخش إلا الله وكفى بالله حسيبا. الله سبحانه وتعالى کفایت کننده ما است. وقتی که این سخن را گفت، همه برادران و خواهران موحدین دست برداشتند و دعا کردند که الله این خبثا را شرمنده کن، به مکری کشیدهشون خودشون را گرفتار کن. بنده خودم به الله معبود برحق، ربم، الهم، رب العالمین شکایت کردم و گفتم ای الله نصرتم ده، من مظلوم هستم. اللهم انی مظلوم فانتصر. الله من مظلوم هستم، نصرتم بده، به سوی تو شکایت میکنم. اللهم اضرب الظالمین بالظالمین و نجنا منهم سالمین. ای الله ظالمان را به ظالمان بزن و مرا از اونها نجات بده. ای الله مکرشون را به خودشون بگردان، چه خیلی که خودت گفتی که و مکر و مکر الله والله خیر الماکرین. مکر کردند و الله بهترین مکر کننده است و مکر خودشون را به اونها گردان. اینهایی که اتفاق داشتند بر ضد اهل توحید، بر ضد اهل سنت و جماعت، این رافضه ها که بر ضد اهل سنت و جماعت دست برداشته بودند، خیلی خوشحال بودند. این برای بعضی ها مدت زیاد است، برای بعضی ها کوتاه است، برای ما مدت کوتاه است. اندکی نگذشت، 1 سال 2 سال. دیروز دیدیم که برادرها خبر دادند که چقدر همدیگریش را دشنام، تحقیر، همدیگریش را بنگی گفتن و آدم کش گفتن و همدیگریش را دزد گفتن و کبوتر گفتن و فلان و پسمدان کردن است. انا همین است که اینها باطلند. باطل بودن اینها همین است. برادرم و خواهر عزیزم، مشرک بودن اینها، باطل بودن اینها که مشرکیشان را ما صدها بار اثبات کردیم. و باز یکی از دیگر همین است که الله در قرآن میگه ولو كان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. هر یک دعوتی که، هر یک گروهی که، هر یک جماعتی که منهجش از غیر الله باشد، از غیر الله باشد، در او اختلاف زیاد دیده می شود. الله خارشان کرد، مکری کشیدهشان را به سر خودشان زد. او انسانی که به سر ما 200,000 مانده، امروز به سر پول مبلغ دیگرها او را هجوم میکنند. انمین نصرت الله است، انمین پشتیبانی الله است. الله این خوبسا را خار کرد، لیکن این کم است. باز اهل توحید دعا بکنید که الله اینها را دوباره خار ذلیلشان بکند. اینهایی که به دین الله قدر قائل نیستند، اینهایی که به یگان مسلمان قدر قیمت قائل نیستند، این خوبسایی که بجز نفس خودشان دیگر هیچ کسی را نه احترام نه آداب و اخلاق ندارند، الله خارشان بکند. هم اقبال و هم جمپولیک، این خوبسا متهمترین، پسترین، از زنهای فاحشه هم پسترین انسان است. من والله گفته بودم به اقبالی شرمنده گفته بودم که این کسی که در نزد تو با این چشمهای دیوانگیش، این آلوسی، این جمپولی که احمق مشرک است، سرت را نمی روزی از روزا میخورد. مرحمت از هم دیگریش فرار دارد میکرد. انمین از شرمندگی این خوبسا. اکنون نقطه اساسی انمین است که الله سبحانه و تعالی میگوید ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. شما گمان نکنید ҳамчунин мапиндоред ки Аллоҳ Раббулъоламин ғофил аз кирдугору кардаҳою амалҳои золимон аст. Валлоҳи, Аллоҳ аз кори ягон золимин бехабар нест. Аллоҳ аз ҳама золимин бохабар аст, кам аст ё зиёд аст, вале вақт медиҳад дар фурсати муайян, дар ҳолате ки худиш Аллоҳ дар кадом ҳолате дар вақте аст, онҳоро ҷамъ мекунад ва мегирад ва мекашад. Оқибати зулм нобудист, оқибати золим нобудист, оқибати зулми золимӣ шикастпазирист, нобудисту парокандагист, чеҳрасиёгист. Зеро ки Аллоҳ золим нест, золимонро дӯст надорад. Аллоҳ зулмро ба худ ҳаром карда ва ба дигарон ҳам ҳаром кардааст. Туҳмат кардани муваҳҳидин, мусалмонҳои аҳли суннат, туҳмат кардан, таъна задан, дашном кардан, ба сари муваҳҳидин маблағгузорӣ кардан, куштану нобуд кардани инҳо, дар даруни центри Аврупо истода ҳукми қатл додани мусалмонҳо, албатта ки ин зулм аст. Ин зулме ки ба сари мо муваҳҳидин карданд, ин рофизаҳои хубасо ба сари мо ин қадар зулме ки карданд, шикоятамонро ба Аллоҳ кардем, ки Аллоҳ хорашон бикунад, туҳматҳои кардаашонро ба сарашон бизанад, ба сари фарзанду падару модараш бизанад, ба сари хонаводааш бизанад, аз туҳмат набарояд. Аллоҳо, кардаро кашон, ки чӣ қадар ба аҳли тавҳид зулм карданд, чӣ қадар туҳмат карданд, ба ҷамоатҳо нисбат додан, дини моро бар дурӯғ таъна задан. Сабаб дар чист? Сабаб дар ин аст, ки инҳо ду мушкилӣ доранд. Мушкилии аввал: дини худро ба хотири пули моли дунё фурӯхтанд. Мушкилии аввал нафсашон. Мушкилии дуввум: ин хубасо ба хотири курсӣ ба рофизаҳо ва ба яҳудҳо якҷо шуданд. Муҳаммад Иқболи хабиси наҷасро медонед, ки шумо, ин ҳам яҳуд ва ҳам рофиза аст. Саид Юнуси Истарафшаниро устод мегӯяд, бародар мегӯяд, ман ба инҳо коре надорам мегӯяд. Дар паймони миллии инҳо, дар паймони миллие, ки дар даруниш чор гӯё ки ҳизби бардурӯғи сохтаи мисли коғази ҳоҷатхона сохтагӣ ҳастанд, яке аз аминҳо Анҷумани озодандешони тоҷик мегӯянд, рофиза аст. Рофизаҳои Исмоили Помирӣ ва рофизаҳое ки тоҷикҳое ки дар Эрон хонданд, ҳазорҳо тоҷики дар Эрон хонда ба рофизаҳо ҳеҷ мушкилӣ надоранд, рофизаҳоро бародар мехонанд, рофизаҳо дӯстӣ мекунанд, аммо аҳли суннатро таъна мезананд, аҳли суннатро куштан мехоҳанд, ба сари аҳли суннат 200 000 ро мемонад. Имрӯз кор ба ҷое расидааст, ки ин ба ном мухолифҳо, ин ба ном мухолифҳои ҳукумати Тоҷикистон, ҳолаташон, диктатурияшон аз ҳукумати Тоҷикистон ҳам гузаштааст. Мо барои ҳамин гуфтем, ки мо на ҳукумати тоғутиро қабул дорем, на ин ҳизбиҳои рофизаи тоғутиро қабул дорем, ин рофизаҳоро ҳам қабул надорем. Ҳар дуяш ҳам золими диктатури хабис, ҳар дуяш ҳам аҳли суннатро мекушанд. Аммо диктатурие ки аз ин ба ном мухолифи ин ҳизбиҳо дидем, аз ҳеҷ касе надидем. Агар дар ёд дошта бошед, ман 4 сол пеш, 2020, ба шумо бародарон ва хоҳарон гуфта будам, вақте ки ба Иқболи шарманда ман рад задам, гуфтам, ки вой бар ҳоли шумо, вой бар ҳоли ҷамоат ва мардуме, ки инҳо сардори он ҷамоат ва мардуманд, вой бар оқибати шумо, ки ба ин рафту равишатон бадтар аз ҳукумати Тоҷикистон мешавед. Ошкору возеҳ дар пахши мустақим, оё ҳамин имконият дуруст аст? Дар пахши мустақим барояд 200 000 барои нобуд кардани як толибилми аҳли суннат. Барои чӣ? Сабаб дар чист? Сабаб дар ин аст, ки ман, як толибилми озоди аҳли суннат валҷамоат, мазҳаби инҳоро қабул накардам, партияи инҳоро қабул накардам, ба хотири ин ки дини ман мухолифи партиябозӣ аст, дини ман, мазҳаби ман мухолифи рофиза аст. Ман навкари Эронам нестам, навкари дигар ҷо ҳам нестам ва ман навкари ҳизби шайтонии рофизаам нестам. Мо ки ба ин рофизаҳо, ба навкарҳои ин рофиза мубориза мебарем, ин хубасо моро ба куштан таҳдид карданд. Бисёрии тоҷикҳо бехабаранд, яъне бисёрии мусалмонон, бародарони мо бехабаранд, ки инҳо якчанд нафарро аз Аврупо ронданд ҳам, бародарҳои мусалмонро шояд, ва инҳо якчанд нафарро турма ҳам карданд. Як нафар доктори дар илми химиё буд, Абдусаломи Одиназода, унро аз номаш навиштанд. Дар Австралиё ӯро 3,5 сол маҳкам карданд. Суханҳои худи Абдусаломи Одиназоро гӯш бикунед, ки кӣ навишт аз болои ӯ, кӣ тарҷума кард. Ҳизбиҳо ба ҳамкории ҳукумати Эрон инро маҳкам карданд ва айнан ҳамин корро ба сари мо ҳам карданд. Ба сари мо туҳмат карданд, ба сари мо навиштанд, ба тамоми кишварҳои ин тарафу он тараф доданд. Валъаязу биллаҳ, фақат туҳмат ва дурӯғ аст. Барои чӣ? Барои ки мо аҳли суннат ҳастем. Ин хубасо рофиза ҳаст. Мо вақте ки рофиза будани инҳоро инкор кардем ва нахостем, ки Тоҷикистоне ки аҳли суннат валҷамоат аст, ба зери рофизагӣ равад, инҳо ба фурӯхтан шурӯъ карданд. Мо гуфтем, инҳо бузтарини мардум, хабистарини мардум, одамкуштарини мардум, беқадру беқиматтарини мардум, як ҳудуди инсоният надорад, гуфтем. Имрӯз бибинед, инҳо ҳамаро фурӯхтанд, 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 кор навбат ба худашон расид. Ҳоло дар Аврупо инҳо як гурӯҳи муташаккили ҷиноиро бунёд карданд дар Аврупо. Бародарони мусалмон, эй мусалмонони аҳли суннат валҷамоате, ки дар Аврупо агар бошед, эҳтиёт шавед аз фитнаҳои ин ҳизбиҳо, эҳтиёт шавед. Шуморо ба фитнаҳо гирифтор карданашон мумкин аст, ягон амалҳои бада карда ба сари шумо заданашон мумкин аст. Дар ҳақиқат ҳамун террористе, ки мегӯянд, ино худашон ҳастанд. Ҳоло дар Аврупо анамин ба ном шогирдони Кабирӣ, шогирдони Муҳаммад Иқбол як гурӯҳи ҷиноӣ, як гурӯҳи муташаккили ҷиноиро тартиб додаанд, ки аз якчанд нафар иборат буда, инҳо инсонҳоро меқапанд, мебаранд, телефонҳояшро ҷосусӣ мекунанд, мезананд, мекӯбанд ва ба гарданаш террористӣ монда истоданд. Дар даруни Аврупо ин корро мекунанд. Мана оқибаташон. Ин одамкушҳо, ин одамрабоҳо, ин туҳматгарони муттаҳамон, ин натарсида дар байни миллион одам ба сари як одам 200 000 пулмонандаҳо ҳукми қатли моро дар пахши мустақим баровард. Дар Аврупо мешинад, дар центри Аврупо. Ман намедонам, ки дар Аврупо оё ҳамин кор ҷоиз аст, ноҷоиз аст, ман намедонам. Дар ҳамун байни Аврупо нишаста ҳукми қатли маро ва якчанд дигар мусалмонҳоро бароварда, ба сари ман 200 000 маблағ гузошта, озод одамкушӣ мекунад, фатвои одамкуштан медиҳад. Ҳоло шогирдони Муҳаммад Иқболи Муҳиддин Кабирӣ гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ боз карданд ва ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятошонро идора ва контрол карда натавониста, дар байни худашон ихтилоф ба вуҷуд омада, гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ сирру асрори инҳоро фош мекунад, инҳо сирру асрори гурӯҳи муташаккили ҷиноиро боз мекунад. Номи гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ инҳо Система аст. Система, медонам, ки чӣ система аст, ҳамашон медонанд чи аст. Инҳо одаморо мерабоянд, инҳо ҷазо медиҳанд, худашон ҷазо медиҳанд. Мана оқибати ҳизбиҳо: ҷазо медиҳанд. Шогирдои Муҳаммад Иқбол, анами Ҷампулик, дӯсти наздик, дасти рости Муҳаммад Иқбол, дар барномаҳои Муҳаммад Иқбол меистод, гап мезад, фатво медод, мардума ҳукми қатла медод. Муҳаммад Иқбол ӯ ба тарафдорӣ мекард. Оқибати рофизагӣ анамин аст, оқибати пули ҳаромхӯрӣ анамин аст, оқибати ба дини Аллоҳу Расул бозӣ кардан ана ҳамин аст. Макр кардед, ҷавоби макри шуморо Аллоҳ ба худатон дод, макратон ба саратон зад. Шумо фикр мекунед, ки мусалмонҳои муваҳидин дар ҳаққи шумо хубасо, золимин, муттаҳамини одамкушо дуо намекунанд? Шумо рофизаҳо фикр кардед, ки бо ману якчанд толибилмои аҳли суннатро задан рофизагиро дар Тоҷикистон паҳн мекунед? Аллоҳ шуморо хор, Аллоҳ шуморо хор кард ва боз хор шудан наздик аст, боз хор шудан наздик аст. Пас Дар фейсбукҳояшон мебинам, ки инҳо ба рофиза гӯё баҳсу мунозара доранд. Ҳазрати Оиша радиаллоҳу анҳаро ҳизбиҳо гӯё дифоъ кардааст. Баъд аз дифои кардааш пушаймони олам шудагиаст, ки чаро мо Оиша радиаллоҳу анҳаро дифоъ кардем. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ки вақте ки Оиша радиаллоҳу анҳаро дифоъ карданд, дар даруни ана ҳамун ҳизби сохтаашон Паймони Миллӣ рофизаҳо таҳдид карданд, ки мо аз ин паймонатон ҷудо мешавем, ба монанди рофизаҳои исмоилияи эронӣ ва рофизаҳои фурӯхташудаи коргарони амниятии иттилооти амниятии иттилооти эронӣ, ба монанди Саид Юнуси Тарафшанӣ ва ғайра. Анакун мо ба шумо ҳизбиҳо суол мекунем, ки дидед, ки оё дидед, ки дифоъ кардани саҳобагон чӣ қадар мушкил аст? Оё шумо якумин маротиба дидед, ки дифоъ кардани модармон Оиша радиаллоҳу анҳа чӣ қадар мушкил аст? Ҳамаи ту хубасо рафти, аз озириҳо маъзаратхоҳӣ кардӣ. Мо дидем, мо шуморо дида истодем дар Фейсбук. Рафтед, маъзаратхоҳӣ кардед. Акаҷон, ака гуфта, ӯ рофизара ҳазор бор маъзаратхоҳӣ кардед. Муред ба ҳоли шумо, шарми инсон меяд. Хубасои рофизаҳо показуха кардед, нашуд. Шумо хостед, ки ба ҳукумати Эрон фурӯхта нашуданатонро, шиа набуданатонро, як латтаи коғази ҳоҷатаи дасти Эрон набуданатонро ба мардум нишон дед, аммо боз шармандатар шудед. Оқибати ино ҳамин аст. Оқибати Муҳаммад Иқбол ва Ҷамшед ҳамин аст. Оқибати Муҳиддин Кабирӣ ва ҳамкорӣ ба эрону ба хотири рофиза шуда, эрон шуда, аҳли сунната таъна задан, ифротӣ гуфтан, такфирӣ гуфтан ҳамин аст. Мазҳаби мо куҷош такфирӣ аст? Бале, мо қабрпарастро мусалмон намедонем. Бояд Аллоҳа парастад, чаро қабр мепарастад? Қабрпараст магар мусалмон аст? Кӣ гуфта ин чиза? Ла илаҳа иллаллоҳ чиз ба мубориза мебарад. Дини мо ҳамин аст, чӣ мушкилӣ дорад? Бори дигар мегӯям, Тоҷикистон аҳли суннат ҳастанд. Мардуми оммаи Тоҷикистон аҳли суннат ҳастанд. Мардуми Тоҷикистон моро гӯш мекунанд, толибилмони аҳли суннатро гӯш мекунанд. Шумо фурӯхташудаҳои, шумо рофизаҳои бозичаҳои дасти эронро гӯш намекунанд, ё инчунин ин муллоҳои тоғутии ҳукуматиро ҳам гӯш намекунанд. Мардуми Тоҷикистон мардуми аҳли суннат валҷамоат ҳастанд. Толибилмони аҳли суннат валҷамоатро гӯш мекунанд, ҳамроҳи толибилми аҳли суннат валҷамоат, ки манҳаҷашон Қуръону суннат, фаҳми салаф аст, ҳам дар боби асмо ва сифот, ҳам дар боби сиёсат, ҳам дар боби инкору бад дидани рофиза. Бале, аҳли суннат валҷамоат аст. Чӣ мушкилӣ дорад? Шумо мехоҳед, ки ба ин мардуми тоҷике, ки аҳли суннат валҷамоат ҳастанд, ақидаи рофизигиро таҳмил кунед? Ҳар касе ки ҳамкории шумо рофизаҳоро инкор кард, бозичаву истеъмол шуданатон дар зери ҳукумати эронро инкор кард, инкор кард, ки мо манҳаҷон, мо аҳли суннат ҳастем, шумо мазҳабатон рофиз аст, шумо ӯро ба қатл мерасонед, шумо ӯро нобуд мекунед, шумо ӯро мекушед, шумо ӯро таҳдид мекунед, ба сари ӯ 200 000 мемонед. Ба шумо кӣ ин иҷозатро дод? Ба шумо кӣ ин фатворо дод? Кадом ҳукумат ба шумо ин иҷозатро дод, ки шумо инчунин одамкушӣ мекунед, инчунин террористӣ мекунед? Валъаязу биллаҳ, валъаязу биллаҳ. Мо ин чизро 3-4 сол пеш мегуфтем, аммо бисёрии мусалмонҳо ин сухани моро дарк карда, фаҳмида наметавонистанд. Аммо имрӯз албатта ки онҳо фаҳмиданд. Онҳо фаҳмиданд, ки бале, дар ҳақиқат сухани толибилмони аҳли суннат дуруст будааст. Дар ҳақиқат инҳо фурӯхташудаҳои беадабҳои, беманҳаҷҳои, одамкушҳои, бандитҳои, ташкилкунандагони гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ ҳастанд. 4 сол пеш ман гуфтам, ки Ин коре ки ҳизбиҳо мекунад, ин равише ки ҳизбиҳо дорад, ин равиши эронӣ, рофизагӣ ва ин равиши тарсонандаи таҳдидие ки мекунад, равиши бандитӣ ҳаст. Дар ёд доред соли 2021 ё буд, ман гуфтам ин бандитизм аст. Коре ки Муҳаммад Иқбол, Муҳиддини Кабирӣ ва дигар аз ин аъзоён мушрикин ино мекунад бар сари аҳли суннат, ин бандитизм аст. Яъне ҳамун манҳаҷи таълим гирифтаашон аз Эрон, аз ҳамин ҳукумати Эрон ҳамин қадар вазифа гирифтанд ки толибилмони аҳли суннатро бикушед, нобуд кунед, ба сари инҳо маблағҳоро монед. Ино ба қудрати Аллоҳ имон наоварданд, инҳо ба азамати Аллоҳ имон наоварданд. Агар ба қудрати Аллоҳ, азамати Аллоҳ имон медоштанд, ҳаргиз ин корро намекарданд. Мегуфтанд ки Аллоҳ аст, аз Аллоҳ шарм медоштанд. Ба як толибилми аҳли суннат қадар зулм намекарданд, аз болояш садҳо сафҳаи дурӯғ наменавиштанд, тона ба ҷамоатҳои бар дурӯғ намекарданд. Ин рофизаҳои хубасо дар тӯли зиндагиашон ана ҳамчунин корҳоро бисёр карданд. Инҳо бисёр мардумро ана ҳамчунин таъна зада, фурӯхта, кушта, нобуд кардаги ҳастанд. Инҳо фикр карданд ки ҳамин корашон ба сари мо ҳам мешавад, лекин нафаҳмиданд ки Аллоҳ моро ҳифз мекунад. Қалби ҳамаи бандаҳое ки дар ин дунё аст, дар зери ангушт, дар байни ду ангушти Аллоҳ аст. Аллоҳ чӣ гуна ки хоҳад давр мезанад. Ту моро ба тамоми дунё фурӯшиям, ин тамоми дунё дар зери контроли Аллоҳ аст, дар зери итоати Аллоҳ аст. Аллоҳ мебинад ва ин қалбҳо дар дасти Аллоҳ аст. Ҳақиқат ошкор мешавад. Ҳақиқати бандит будани шумо алҳамдулиллаҳ ошкор шуд. Ҳақиқати як гурӯҳи ҷиноӣ, як гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ будани шумо ошкор шуд. Ҳақиқати рофиза будани шумо, ба Эрон ҳамкор будани шумо исбот шуд. Кӣ исбот кард? Аъзои худи шумо, аъзои Паймони Миллӣ, яке аз ҳизби дигар ба ном Шарафиддин Гадоев, як гумроҳи доллу мудилли дигар дархост кардааст ва 72 соат вақт додааст ба Муҳиддини Кабирӣ ки 72 соат вақт талаботҳои моро ба ҷой оред. Талаботҳо якчанд талабот аст. Яке аз ин талабот ҳамин аст ки ҳамкориро ба ҳукумати Эрон, маблағ гирифтан аз ҳукумати Эронро бас кунед. Ин суханро касе мегӯяд ки дар паҳлӯи Муҳиддин Кабирӣ буд, аъзои Паймони Миллӣ буд. Ҳар дуяш гӯё мухолиф буданд, инон буданд. Ӯ мегӯяд ки то замоне ки талаботи моро ба ҷо наовардед, мо аз ин аъзогии худ аз паймон даст мекашем. Ман чаро ин чизҳоро нақл мекунам? Ба хотир ин ки мо ин суханро 10 сол аст ки мегӯем. Мо дар Тоҷикистон мегуфтем. Дар Тоҷикистон соли 2005, 6 ва 7 ва 8 мегуфтем ки эй ҳизбиҳо, раёсати олии шумо рофиза ҳаст. Эй ҳизбиҳо, шумо ҳазорҳо ҷавони аҳли суннатро бурдед аз Саид Абдуллоҳи Нурии гумроҳ шуда то дигарат ба Қум барои таълим кардан бурдеду фурӯхтед. Ҳазорҳо ҷавоне ки падариш аҳли суннат буд, бобояш аҳли суннат буд, худиша ҳанафӣ мегуфт, дар мазҳаби ҳанафӣ буд, бурдеду рофиза кардед. Ба наздикӣ якчанд ҷавонҳоро аз як минтақаи Тоҷикистон бурдед барои Эрон, барои машқу ину он, ба ҷонишиниш ҳизби Наҳзат. Шумо фикр мекунед ки дар Тоҷикистон мусалмонони аҳли суннат валҷамоат мурдагӣ ҳастанд? Шумо фикр мекунед ки мо толибилмони аҳли суннат валҷамоат ба ин корҳои шумо чашм мепӯшем? Шумо худро кӣ фикр кардед? Аз ҳама болотарин касе ки ба шумо ҳеҷ кас сухан карда наметавонад. Куф бар шумо, ба ҳизби шумо, эй мушрикини куффор. Мо аҳли суннат валҷамоат зинда ҳастем ва мардуми аҳли суннат валҷамоат шуморо ҳаргиз намепазирад. Бале, ҳазорҳо, якчанд ҳазор ҷавонҳоро бурдед, фурӯхтед. Яке аз ин фурӯхташудаҳо, гумроҳшудаҳо ин Саидюнуси Истарафшанӣ аст. Яъне аввалин далел барои ин ки ҳизбиҳо ҳамкорӣ ба Эрон мекард, худи Муҳаммад кӣ буд ин? Гадоев мегӯяд, ки шарти аввал ин аст, ки алоқаро, ҳамкориро аз ҳукумати Эрон бас кунед, пул гирифтанро аз ҳукумати Эрон бас кунед. Ҷонишини Муҳиддин Кабирӣ Гадоев мегӯяд. Шарти дуввум мегӯяд, аъзогии Саид Юнуси Истарафшаниро аз Паймони Миллӣ дур кунед. Ин далолат ба чӣ мекунад, бародар? Аъзои ин паймонашон, анами Паймони Миллие, ки ино сохтагӣ ҳастанд, даруниш пур аз рофиза аст. Контрол, ҳатто рофизаҳо хеле дараҷаи мартаба дорад. Рофизаҳоро устод мегӯянд. Рофизае, ки ошкор, возеҳ дар Фейсбукиш баромад, саҳобагонро лаънат хонд. Рофизае, ки хабиси анами Саид Юнуси Истарафшанӣ, лаънаҳуллоҳ, кофири ҳаромӣ, имрӯз дар Эрон зиндагӣ мекунад, мазҳаб фурӯхта, фарзандонаш дар Фейсбук модарамон Оишаро, саҳобагонро ҳақорат, дашном, лаънат кард дар рӯзи Ошуро, пеш аз он, баъд аз он. Ана ҳамин инсон ҳоло дар Паймони Миллии ино аст, машваратчӣ, яъне узви раёсат аст, аз яъне аъзои бузурги як ҳизби Анҷумани Озодандешон аст ва аз назари ин ҳизб дар Паймони Миллиашон аст. Яке аз ҷонишинони кабирии дигар, яке аз маслиҳатдиҳандагон шӯрои бузурги ин ҳизб аст. Яъне каси, ман чаро, чиро мехоҳам? Касе, ки саҳобагонро кофир мегӯяд, модарамон Оишаро, валъаязу биллаҳ, фоҳиша мегӯяд, бародари инҳост, дар маҷлиси инҳост, машваратдиҳандаи инҳост, номаш Домулло аст. Домулло Саид Юнуси Истарафшани, оятулло, хабис, мушрик, лаънаҳуллоҳ, рофизӣ. Ана ҳаминро ҳизбиҳо, ҳизби Наҳзата пайравош домулло мегӯяд. Ин хубасо рофизаро домулло мегӯяд. О, ин домулло номи муллоҳои аҳли суннат аст. Эй хубасои ҳизбӣ, номи домуллоро ҳам шумо вайрон кардед. Анамин рофизаро домулло гуфтан худиш ба аҳли суннат хиёнат аст. Рофизаро шайх гуфтан ба аҳли суннат хиёнат аст. Домуллоҷон, домулло, рофизаро домулло мегӯянд, машварат медиҳанд, машварат мегиранд, узви болои боломақоми раёсати Паймони Миллӣ аст. Тақдири мусалмонҳои Тоҷикистонро гӯё инҳо ҳал мекунанд. Ҳамин чор-панҷ рофиза гап зада наметавонад, бо худиша хело ҳам зур мегирад, каме ба иронӣ суҳбат мекард, инҷурие, онҷурие. Ӯ фикр мекард, ки бо ҳамин гап задан хеле аллома шуд. Рофизаи лаин ошкору возеҳ тамоми саҳобагонро лаънат мекунад, дашном мекунад, шабу рӯз суханҳои мушрикини Хумайнӣ, Хоманаиро мунташир мекунад. Ҳизби Наҳзата пайравонаш ӯро домулло мегӯяд. Лаънат бар шумо, туф бар шумо, хоинони мусалмонҳо, хоинони аҳли суннат. Аҷиби кор, нуқтаро ман мехоҳам ба шумо расонам: ба рофиза як боре коре надорад. Рофизаро аз Паймони Миллиашон дур намекунад, аз ин паймони ширкӣ, паймони тоғутӣ, паймони залалоташон дур намекунад. Ба ин бародаранд ҷонона, мастона. Аммо ҳар барномае, ки Муҳиддини Кабирӣ баромад, Иқбол ва дигар ҷамоати муташаккил, ҷамоати ҷиноӣ, ҷамоати муташаккили ҷиноӣ аз шогирдони Муҳаммад Иқболи Кабирӣ, аз Ҷампулики Бангӣ ва ғайра баромаданд, инҳо фақат таҳдид ба аҳли суннат мекард. Мо чӣ кор кардем? Қуръона гуфтем, шарҳ додем, ҳадиса гуфтем, шарҳ додем ва мо гуфтем, мазҳаби мо аҳли суннат аст, мо рофизагиро қабул надорем, мо ҳизби шуморо қабул надорем. Аз назари шумо, аз назари мо шумо рофизаи кофир ҳастед. Ба ҳамин сухани мо шуда ба мо ҳукми қатлро бароварданд, ба мо 200 000 ба сари банда гузоштанд, ба болои мо ба тамоми кишварҳо бар дурӯғ моро тӯҳмат карда, ба ҷамоатҳое, ки мо ҳамроҳ нестем, ҳамроҳ карданд. Ба роҳи таҳдид, ба роҳи буридани сари мо хостанд, ки моро, забонамонро хомӯш кунанд, хостанд, ки рофизаро мунташир кунанд. Ана ин хубасоро дидед, рофизаҳоро. Дар паҳлӯяш рофиза аст, коре надорад. Рофизаро домулло мегӯяд, толиби илми аҳли суннатро 200 ҳазорро гир, сариша бур, нобудиш кун, куш мегӯяд. Ва ошкору возеҳ моро ба фалон ҷамоат нисбат метиҳад. Ҷамоатҳои ҷиҳодӣ ба моро нисбат метиҳад. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки агар моро ба ин ҷамоатҳо нисбат дод, инҳо ба ҳамин восита ҳукуматҳоро истифода мебаранд. Ҳукумати намедонам Аврупо бошад ё дигар ҳукуматҳо бошад, инҳо ба ҳамин восита онҳоро истифода карда гӯё ки моро таъна мезананд. Ин ҳукуматҳо ба гуфти ҳизбиҳо бовар мекунад ва моро нобуд мекунад. Ва инҳо халосанд, инҳо пеш мераванд. Барои чӣ? Барои ки инҳо бо ҳамин равиши корашон, бале, бисёр инсонҳоро тӯҳмат кардагист, бисёр инсонҳоро ҳатто куштанд ва бисёр инсонҳоро нобуд карданд. Ман дар оянда дар радҳое ки ба иқболи хабиси шарманда мезанам, таърихи куштани уламояшонро ки дар ҳатто дар ҳамон вақтиш ино уламоро куштаган баён мекунам. Сиёсати аҳли суннат валҷамоат инчунин нест. Қуръон сиёсат дорад, суннат сиёсат дорад, дини мо сиёсат дорад. Сиёсат дурӯғ гуфтан нест. Сиёсат ноҳақ одама куштан нест. Сиёсат одама бар дурӯғ хиёнат карда фурӯхтан нест. Сиёсат туҳмат кардан нест. Сиёсат як гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ кушода мардума дар ҳар куҷо қапида туҳмат кардан нест. Сиёсат ба монанд ба монанди занҳои фоҳиша гуфтам нагуфтам дурӯғ рост ғалағала кардан нест. Сиёсат дар назди аҳли суннат валҷамоат покист. Сиёсат поквиҷдонист. Сиёсат ҳақгӯйист. Сиёсат аслу асоси сиёсат адл аст, адолат аст, дур шудан аз зулм аст. Ҳар сиёсате ки бунёд ба зулм шуд, шикаст наздик аст, барои шикаст наздик аст, суқут наздик аст. Сахттарин шикастро ҳамун сиёсатмадор ва ҷамоатҳои сиёсӣ мебинад ки адл надорад. Сиёсат дар ислом пояи аввалини сиёсат адл аст, инкори зулм аст. Дар зери як ҳукумати исломӣ аз сабаби адл аллоҳро бубинед ки гуфт яҳуд, насоро, маҷус зиндагӣ мекунанд озод, бо шартҳои 10 шарти Умар гузошта радиаллоҳу анҳу, ки аз Қуръону суннат ин шартҳоро Умар радиаллоҳу анҳу гузоштанд. Шурутул умария мегӯяд дар китоби Аҳкаму аҳлу зимма Ибну Қайим ал-Ҷавзӣ зикр кард. Адл ин аст. Дар ислом сиёсат барои ҳақро ба ҳақдор расонидан аст, ҳақдорро ба ҳақ расонидан аст, мазлумро дифоъ кардан аст, дасти мазлумро гирифтану золимро насиҳат кардан аст. Барои ҳамин паёмбар сиёсатро таълим доданду гуфтанд унсур ахока золиман ав мазлуман, бародаратро ки золим аст ё мазлум аст кӯмакш кун. Гуфтанд ки мо мазлумро медонем ки бояд кӯмак кунем, золимро чӣ гуна кӯмак кунем? Гуфтанд золимро дасташро гир, аз зулм дор, золимро насиҳат кун, золимро аз зулм кардан боздор, бигӯ ки ин зулм оқибатиш ҷаҳаннам аст. Зулм аллоҳ ба нафси худ ҳаром кард. Я ибади инни ҳаррамту зулма ала нафси фаҷаалтуҳу муҳарраман байнакум фала тазаламу. Эй бандагони ман, ман зулмро ба нафсам ҳаром кардам, дар байни шумо ҳам ҳаром қарор додам, ба ҳамдигар зулм накунед, ба ҳамдигар зулм накунед. Ин хубасои рофиза, ин мухолифои ҳизбиҳои рофиза зулмро шабу рӯз доранд ба ҳадди аъло мекунанд, хусусан дар ҳаққи мо, дар ҳаққи аҳли суннат. Ино ёфтан як ҷамоата мегиранд, ба сари мо ё мезананд, ё мо ба чизе хоҳанд мегӯянд. Ба инҳо ҳеҷ касе ҷазо надод. Мо адлро аз ҳеҷ касе надидем баҷуз аз зоти якто, аз зоти пок, аз Аллоҳ Роббулъаламин. Дар ҳақиқат Аллоҳ одил аст ки инҳоро хору залил карда. Имрӯз Ин золимон ба ҷони ҳам дарафтодаанд. Имрӯз ин золимон ҳамдигарро таъна зада, пинҳониҳои ҳамдигарро ошкор карда, ба ҳамдигар ана ҳамчунин муомила карда истоданд. Аз ҷиноятҳои муташаккили худ, аз дуздиҳои худ, аз ҳаромхӯриҳои худ марҳамат гуфта истоданд. Дар ҳақиқат дузданд, дар ҳақиқат ҳаромхӯранд, аз ҷониби молӣ, иқтисодӣ дузду ҳаромхӯранд. Аз ҷониби одобу сақофату фарҳангӣ бӯи одобу ахлоқро надоранд. Бадтарин, фаҳоштарин забонашон аз забони мору каждум вазнинтар аст. Бешармтарини инсонҳо, беҳаётарини инсонҳо анамино ҳастанд, барои ин ки одобу маданият надоранд, зеро ки имон надоранд. Алҳаяу мин алиман, ҳаё аз имон аст. Иза лам тастаҳи фасна ма шит, агар шарм надорӣ ҳар коре мекунӣ. Ин хубасо аз сабаби бешармӣ гурӯҳ боз мекунад, садҳо ҳазор нафар зану мард, кӯдаку хурду калон мебинад. Дар даруни гурӯҳи 100 000 нафарашон фақат фалон кунам ба ту, ба фалон ҷоят, ту маро фалон кун ба фалон ҷоят. Ин фаҳошҳо, ин фоҳишаҳо каромати инсонияшон аз байн рафта, одоби инсониву ахлоқӣ надоранд. Ман намедонам, ино чӣ гуна зиндагӣ мекунанд, бо фарзандони худ чӣ гуна нишаста таом мехӯранд. Ин қадар шарманда ҳастанд. Ин як мусибати имрӯза бисёри блогерҳо ва ин мухолифҳо ва бисёри мусалмонҳои тоҷика мебинед ё ғайри тоҷик, ғайри мусалмонро мебинед, кофиришам, мусалмонишам, мушрикшам мебинӣ, ки беадаб аст. Ягона касоне ки ба одоб ҳастанд, ба ахлоқ ҳастанд, валлоҳи, ин аҳли суннат валҷамоат, фирқаи ноҷия, тоифатул мансура, ана мо ҳастем, ба фазлу карами Аллоҳ субҳана ва таала. Дар як гурӯҳ аз назари одоб бубин, ки одоб, сақофат, маданият надорад. 4 соат, 5 соат фақат фалону ба ҳеҷ гуфтор рост намеяд. Аз назари иқтисод ҳаромхӯр аст, дузд аст, ҳамаш дуздии ядгерша мегӯяд. Аз назари одоб, маданияту сақофат надорад. Аз назари сиёсат, бовар бикунед, ҳеҷ сиёсӣ нест. Ино ба монанди анамун занони танфурӯше, ки дар лаби об чақ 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 мекунанд, ана ҳамун хел чақу чақ мекунанд. Ин сиёсӣ не, ин сиёсат нест. Одами сиёсӣ медонад, ки чӣ гуна муомила кунад. Мо сиёсӣ ҳастем, мо толибилмони аҳли суннат, анами мо мардони сиёсию сиёсатӣ ҳастем. Тахассуси худи банда сиёсат аст, ки дар Мадинаи Мунаввара дар куллияи шариат хондем, ки яке аз 2 сол таълимат метиҳад сиёсату шаръияро. Ислом сиёсат аст, Қуръон сиёсат аст. Фаҳошишӣ, фоҳишагӣ, бандитизми, ахмақӣ, туҳмату дурӯғгӯӣ сиёсат нест, шармандагӣ аст, ҳайвонӣ аст. Аз назари дин инҳо дин надорад, ино рофиза аст. Шарофиддин Гадоев худиш гуфт, ки инҳо Саид Юнуси Истарафшани, аъзои Паймони Миллӣ, ин коргар, як инсони иттилоотие, ки дар амнияти Эрон кор мекунад, фаъолият дар амнияти Эрон кор мекунад, дар Сипоҳи Посдорон аст, ман намедонам кадоми он амнияти кор мекунад. Ва Паймони Миллӣ дар даруниш рофиз аст, қубурӣ ҳаст. Ва ин бо худиш ҳамун аъзои Паймони Миллӣ гуфт, ки ин ҳизбиҳо Муҳиддини Кабири мустақим аз Муҳиддин Кабири талаб мекунад, ки аз Эрон дигар пул, маблағ нагиред. Мо чандин бор гуфта будем, ки инҳо маблағро мегиранд ва бар ивази маблағ аҳли суннатро нобуд мекунанд. Анакнун нуқтаи дигар: бародарони аҳли суннат, эй мусалмононе, ки имрӯз дар Тоҷикистон ҳастед, ба худ биёед, ба худ биёед. Нашавад, ки ба ин ҳайёҳӯи ин хубасо, ба ғалоғуллаи ин хубасо дода шавед. Сарзамини шуморо рофизаҳо ба монанди сарзамини Яман кунад. Яманро чӣ кор кард? Аввал озодӣ, озодӣ гуфтанд дар Яман. Дар Яман, бале, ҳукумат ҳукумати диктаторӣ, як тоғутӣ буд, мо ин ба шакке надорем, лекин мусалмонҳои аҳли суннат мадраса доштанд, масҷид доштанд, хутба доштанд, уламо доштанд, дарс мехонданд, дарс медоданд. Аҳли суннат рӯз ба рӯз қавӣ шуда рафта истода буд. Озодӣ, озодӣ гуфт. Ҳусиҳо ба баъзе аз ҷуҳало пайвастанд, ҳусиҳо ғалаба кард. Билохира ҳоло бубин, ки дар Яман чӣ ҳолат аст, аҳли суннат дар кадом ҳолат аст. Ҳусиҳо ҳама ҷоро забт карданд, аҳли суннатро қатл мекунанд. Ироқро назар бикун, ки рофизаҳо чӣ кор карданд. Сурияро назар бикун, ки рофизаҳо чӣ кор карданд. Башор Асади хунхора чӣ қадар то ҳозир тарафдорӣ мекунанд. Назар бикун, ҷое ки як ҳизбе ба он ҷо даромада ҳамкорӣ ба рофиза дорад, дар ана ҳамун ҷо қатлу куштори аҳли суннат фақат ба пеш аст. Лубнонро назар бикун, Ҳизбуллот, ин куфору мушрикин дар Лубнон аст. Ҳизбуллот назар бикун, ки чӣ қадар дар як ҳолати ман ҳукумат, як ҳукумати тоғутӣ аст, дар бораи мусалмонои аҳли суннат мегӯяд. Мусалмони аҳли суннатро як бор назар бикун, ки чӣ гуна зиндагӣ мекунад. Ҳар ҷое ки дар он ҷо мусалмонҳо ақидаи аҳли суннати худро наомӯхтанд, ба ақидаи аҳли суннат чанг назаданд, ақидаи аҳли суннатро қадрдонӣ накарданд, аз рофизаҳо бароат накарданд, рофизаҳоро тарк накарданд, рофизаҳо ба худашона доданд, ба оғӯши рофиза рафтанд, ана ҳамун ҷо дур аст ё наздик ба як майдони хунрезии аҳли суннат мубаддал мегардад. Нобуд шудани толибилмони аҳли суннат, кушта шудани занони аҳли суннат, таҷовуз шудани номуси аҳли суннат дар ҷамоат, дар роҳҳо, дар кӯчаҳо, дар масҷидҳо, лаънат кардани саҳобагон, сӯхтани Қуръону суннат, дашном кардани саҳобагону такфир кардани онҳо ва нопок ба нопокӣ ёд кардани модарамон Сиддиқату бинти Сиддиқ радиаллоҳу анҳум аҷмаин дар он минтақа ба вуҷуд меояд. Ҳоло ҳам дар Тоҷикистон нест, ҳоло ҳам дар сарзамини Осиёи Марказӣ рофизаҳо дар кӯчаҳо намебароянд то ба ҳол, ин ҷуръата надоранд. Лекин агар мо аҳли суннат валҷамоат собит дар динамон наистем, содиқона наистем, ин хубасои ҳизбиҳо ба ном ин муборизҳо, ба номи ин беадаб, ин бандитҳою бандитизмҳо, инҳо ба хотири курсии худ, ба хотири пули моли худ худашонро ба рофиза фурӯхтан ба тайёранд. Аз рофиза ҳам сахт, инҳо шайтон ба худашонро мефурӯшанд. Инҳо ба рофиза худашонро фурӯхта, ба пули моли рофиза омада дар Тоҷикистон киро мехоҳанд зинда кунанд? Вақте ки Эрон ба ту маблағ дод, ту бояд ба ӯ ҷавоб бигӯӣ. Ҷавоб чӣ мешавад? Вақте ки инҳо ҳукуматро гирифт, ба пулҳои аз Эрон хӯрда чӣ ҷавоб метиҳад? Якум кор, инҳо мадрасаҳои рофизагиро иҷозат медиҳад, китобҳои рофизагиро иҷозат медиҳад. Шояд хатти тоҷикие ки имрӯз аст хатро форсӣ кунад, яку якбора хатро форсӣ мекунад, тамоми адабиётҳоро аз Эрон меорад, ки дар даруниш фақат рофизагӣ аст, барномаҳои мактабро барномаҳои рофизӣ мекунад, дар донишгоҳҳо дар Эрон хонда омадаҳоро устоз қарор медиҳад, масҷидҳоро аз Эрон хонда омадаҳоро мекунад, ҳазорҳо ҷавонҳои тоҷикро ба Эрон барои омӯхтани рофизагӣ ирсол мекунад. Баъд аз 15 сол ё 20 соли ҳукуматдории ин хубасо мебинӣ, ки дар Тоҷикистон ҳазорҳо рофиза дар кӯчаҳои Тоҷикистон рофизаҳо ошӯро карда, дар масҷидҳо ошӯрову дашноми саҳобагону модарони муъминон шурӯъ мешавад. Барои чӣ? Барои он ки ману туи аҳли суннат хоб ҳастем, барои он ки ману туи аҳли суннат даст ба дасти ҳам надодем, барои ин ки ману туи аҳли суннат толибилми аҳли суннатро қадрдонӣ накардем, барои он ки ману туи аҳли суннат Қуръону суннат фаҳми салафи ин умматро даъво кардему амал накардем, барои он ки ману туи аҳли суннат парвои дин накардем, барои он ки ману туи аҳли суннат ин хубасоро нашинохтем. Фарзанди ту оянда баъд аз 2-3 наберат шояд рофиза шавад ба сабаби бепарвогии ту. Ту имрӯз бепарво бош, баъд аз 4 табақа фарзанда рофиза шавад. Ҳамин ба хотири чӣ? Ба хотири шиками ҳизбӣ. Ино мехоҳанд курсӣ гиранд. Ино ба хотири курсӣ гирифтан ба ҳама кор тайёранд. Муҳаммад Иқбол магар нагуфт, ман ба Натаньяҳу ҳамкорӣ мекунам, Натаньяҳу кати дӯстӣ мекунам, мегӯяд, ба хотири ин ки маро кӯмак кунад. Валлоҳи, агар ин чунин паст, ин чунин разил, ин чунин одамкушҳо, ин чунин бандитҳоро таърих кам дидааст, ин чунин ноҷавонмардҳо, ин чунин бешармҳоро таърих кам дидааст. Ман ҳайронам, ки барои чӣ бисёриҳо намефаҳманд ё бисёриҳо ҳам ҳамчунин ҳастанд. Не, ман боварӣ дорам, ки бисёри ҷавонҳо, алҳамдулиллаҳ, аз аҳли суннат валҷамоат фаҳмида истоданд. Аз равиш шумо огоҳ бошед, аз политикаҳо огоҳ бошед, аз политикаҳо огоҳ бошед. Шумо куркурона пайравӣ аз рофизаҳо накунед. Ҳамаи ҳамин мухолифҳоро як домулло, инҳо мегӯянд домулло, мо онро оятулло, шайтони тоқи хабиси мушрик мегӯем, ҳамин Саид Юнуси Истаравшанӣ, як рофизӣ дорад, контрол мекунад. Ба хотири чӣ? Ба хотири ин ки ин намояндаи Эрон аст, аз Эрон барои инҳо маблағ меяд. Билохира, алҳамдулиллаҳи роббил ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала чеҳраҳои воқеии инҳоро рӯз ба рӯз кушода карда истодааст ва шояд ҳафтаи оянда боз як таҳлили сиёсӣ дар як масъалаи дигарро дар таҳлили ҳаштум мегузаронем. Ин таҳлили ҳафтум буд, таҳлили ҳаштуми мо дар пеш аст. Мо чор барномаро нақша кашидем ва мо пеш меравем, мо пеш меравем. Чӣ гунае ки ноҷавонмардона ба аҳли суннат зарба заданд, ба сари мо маблағро гузоштанд, ба болои мо делаҳои бардурӯғ сохтанд, ҳукми қатли моро доданд, рофизаҳоро пеш мегиранд, фурӯхта шуда ба Эрон ҳастанд, мо ҳақиқати инҳоро ошкор мекунем то рӯзе ки даст накашад. Мо ҳам ба инҳо шарт мегузорем: даст кашед аз Эрон, даст кашед аз рофизаҳо, рофизаҳоро аз байнатон дур кунед, тавба кунед, ба зери Қуръону суннат биёед, мусалмони аҳли суннат шавед. Иншоаллоҳ, нусрати Аллоҳ меояд. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.